خلق تاجیک خلق است که دارای زبان شیرین و شیوا бо мақсади таҳкими истифодаи дурусти забони давлатӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифати забонӣ дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав семинари омӯзишӣ баргузор гардид. Чорабинӣ бо иштироки намояндагони Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгорон ва донишҷӯён доир шуда, бо масъалаҳои риояи меъёрҳои забони давлатӣ, қоидаҳои имло ва аломатҳои китобатӣ равона гардид. дар оғози ҳамоиш масъулон таъкид намуданд ки истифодаи дурусти забони тоҷикӣ дар ҳуҷҷатгузорӣ ва фаъолияти расмӣ бояд пурра мутобиқи меъёрҳои забони давлатӣ ба роҳ монда шавад. Инчунин масъалаҳои номгузорӣ, ташкилоту муассисаҳо ва марказҳои тиҷоратӣ баррасӣ гардид ки тибқи қонун дар бораи забони давлатӣ бояд ба забони тоҷикӣ мутобиқ карда шаванд. мақсад аз ин тадбирҳо ҳифз ва рушди забони нови тоҷикӣ буда, иштирокдорон нуфуз ва қадимияти ин забонро, ки як ҷузъи муҳими фарҳанги миллӣ маҳсуб меёбад, таъкид карданд. риояи дурусти муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, амалисозии қарори ҳукумати кишвар дар бораи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ, ҳамчунин қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ, яъне ҳамаи ин санаду меъёрҳое ки марбут ба пешбурди сиёсати давлат дар бораи забони давлатӣ ба тасвиб расидаанд, инҷо яъне ташвиқу тарғибро дар роҳи амалисозии анамин санадҳо ва ҳуҷҷатҳои ҳукумати кишвар тасмим гирифтем, то ин ки семинари омӯзиширо миёни устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав баргузор намоем. бо назардошти наздикшавии рӯзи байналмилалии забони модарӣ ки амасола 21 феврал таҷлил карда мешавад, баромадкунандагон аз аҳамияти ин сана ёдовар шуданд. онҳо гуфтанд ки гиромидошти забони модарӣ ба ҳифзи мероси маънавии ҳар як миллат мусоидат намуда ба якдигарфаҳмӣ ва фарҳанги миллии кишварҳо замина мегузорад. яке аз масъалаҳои калидии дигари баррасишуда номгузории кӯдакон буд. иштирокдорон таъкид карданд ки номҳои фарзандон бояд сирф тоҷикӣ бошанд ва аз номҳои ба фарҳанги миллӣ бегона худдорӣ карда шавад. дар ин замина бо ташаббуси мақомоти дахлдор китоби махсус бо номҳои миллӣ таҳия гардидааст ки ҳангоми интихоби ном барои кӯдакон ба волидон тавсия дода мешавад. ҳадаф ҳам аз он иборат аст ки пагоҳ дар ниҳоди ҳар як донишҷӯ ки дар ин боргоҳи маърифат таҳсили илм мекунаду соҳиби тахассус мешавад, бояд ки аз ҳозир ӯ дар ниҳоди худ бо як ҳушёриву зиракӣ, худогоҳиву арҷгузорӣ ба забон, яъне постору эҳтиромгузорандаи забони пеш аз ҳама модарии худ бошад ва дар амалисозии муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии кишварамон пешсаф бошад. дар қисмати охири семинар баромадкунандагон дар бораи тағйиру иловаҳо ба қоидаҳои имло ва омӯзиши ғалатҳои забонӣ баҳс карданд. ба гуфтаи коршиносон, риояи дурусти имло на танҳо дар сатҳи расмӣ, балки дар миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа муҳим буда, ба беҳтар шудани муошират ва саводи мардум мусоидат мекунад. иштирокдорон инчунин бо истифода аз фурсат саволҳои худро пешниҳод намуда посухҳои муфассал гирифтанд.